рӯи дунёро бигардем, шояд кишваре мисли Тоҷикистон наёбем, ки 93% ҳудудашро кӯҳсор ташкил карда бошад. маҳз аз ҳамин лиҳоз табиати Тоҷикистонро табиати нотакрор ва беназир мегӯянд. кӯҳсори кишвари мо пур аз асрор аст. мардуми тоҷик аз қуллаҳои осмонбуси ин кӯҳсор сарбаландӣ, тамкин, тобоварӣ ва баландназарӣ андохтааст. релефи ин сарзамин аз ҳамин ҷиҳат мушкилу пурпечутоб аст. мушкилу пурпечутоб ба мисли саргузашти миллати кӯҳанбунёди тоҷик. обҳое ки аз дили кӯҳсорони ин сарзамин сарчашма мегиранд, мусаффоанду дилҳоро рӯшан мекунанд ва манзараҳояш қалбҳоро мусаххар мекунанду мафтун месозанд. кӯли сиёҳ аз ҳамин қабил сарватҳои табиати Тоҷикистон маҳсуб мешавад, ки бо баландии мавқеи ҷойгиршавии худ дар кураи замин назир надорад. сарвати табиӣ метавонад ифтихори миллӣ бошад. кӯли сиёҳ, бабри барфӣ, Марко Поло сарватҳоеанд, ки бо онҳо метавон аз ин кӯҳсори осмонбус ифтихор кард. аз ҳама обанбори табиии калони Тоҷикистон Қаракӯл ба маънои зоҳирияш кӯли сиёҳ ба шумор меравад, ки дар шарқи Бадахшон дар баландии 3914 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шудааст. масоҳати сатҳи оби кӯл 380 километри мураббаъ, чуқурии он 238 метр, дарозияш 33 километр ва васеъгии он 23 километрро ташкил медиҳад. ҷазираи калони силсилакӯҳ, ки аз соҳили шимолии кӯл ба соҳили ҷанубии он дароз кашидааст, кӯлро ба ду қисм ҷудо мекунад: қисмати шарқӣ ва ғарбӣ, ки сатҳи яке нисбат ба дигараш чуқуртар аст. ҳанӯз дар охири асри 19 қисмати шимолии кӯл ба соҳил ба воситаи гарданаи танге пайваст буд. ҳоло ин гардана нест шудааст. ба кӯл оби дарёҳои Қарочилға, Қароард, Мускол ва чандин дарёчаҳои хурд мерезад, вале аз кӯл ягон қатрае ҷорӣ намешавад. оби кӯл бемаҷро ва талху шӯр аст. дар саргаҳи дарёчаҳои кӯҳӣ, ки ба кӯл мерезанд ва оби онҳо тоза ва ширин аст, моҳичаҳои обҳои ширин зиндагӣ мекунанд. соҳилҳои кӯл саҳрои баландкӯҳи оддӣ буда, танҳо дар баъзе ҷойҳои об ғеша, марҷумаки помирӣ ва шӯрабутаҳо вомехӯранд. хусусияти ҷолиби кӯли сиёҳ он аст, ки соҳилҳояш дар масофаи дурудароз дар зери ях хобанд ва инчунин ях дар таги кӯл ҳам ба чашм мерасад. дар байни олимон бобати он ки ин яхҳо аз куҷо пайдо шудаанд, ақидаи якхела мавҷуд нест. гурӯҳе бар он ақидаанд, ки ин боқимондаи пиряхҳои қадим аст. дигарон онро чун боқимондаҳои сипари пиряхҳо, ки дар давраи яхбандӣ чуқуриро пур кардааст, шарҳ медиҳанд. гурӯҳи сеюм бар он андешанд, ки ин яхҳо дар замони ҳозира пайдо шудаанд. дар ҳар сурат яхҳои соҳил оҳиста оҳиста об мешаванд ва дар натиҷа фуруравиҳо, гулугоҳҳо ва кулчаҳо пайдо гардида аз соҳилҳои ҷазираҳои хурд ҷудо мешаванд ва худи кӯл ҳаҷмашро оҳиста оҳиста тағйир медиҳад. ҳавзаи кӯли сиёҳ боз аз он ҷиҳат ҷолиб аст, ки вай биёбони бедолу дарахти помир ба шумор меравад. дар ин ҷо боришоти аз ҳама кам 20 миллиметр дар як сол ба қайд гирифта шудааст. чуноне ки аз маънои зоҳирии калимаи Қаракӯл бармеояд, сатҳи оби кӯл сиёҳ набуда, вобаста ба расидани нурҳои офтоб ба сатҳи ороми кӯл кабуди баланд, кабуд ва сабзранг ба назар мерасад. пас маълум мешавад, ки калимаи Қаракӯл ин ҷо иштибоҳан ба маънои кӯли сиёҳ истифода мешавад. ин ҷо сирри дигаре ҳаст. номҳои ҷуғрофӣ мавзӯи бисёр хуб ва мавзӯи муҳим аст. мавзӯи сосиологӣ аст, мавзӯи забоншиносӣ аст, мавзӯи таърихи забон аст ва мавзӯи таърихи миллат аст. дар маҷмӯъ воқеан ҳам баъзе номҳое ҳастанд, ки номҳои ҷуғрофӣ ҳастанд, ки шинам нестанд, нофорам ҳастанд, дағал ҳастанд, мисли номи Кофарниҳон, ки ӯро иваз кардем ба ваҳдат, мисли номи фарз кардем Гумсу, Қарасу, кимчи номҳои Булоқ бо инҳо буданд. Қаракӯл инҳо номҳое ҳастанд, ки воқеан ҳам ифодагари номҳои масалан туркӣ, ӯзбекӣ, туркӣ, муғулӣ ҳастанд ва дар як замони давраи худшиносӣ ин номҳо ҳатман як номи тоҷикона ё ки аз ҷиҳати таърихӣ номи тоҷикӣ доштанд, ки дар муддати гузашти фарз кардем як таърихи фарз кардем давраи аз давраи ҳуҷуми муғулҳо то давраи Шайбонихон ва баъди Шайбонихон дар давраи Манғитҳо бисёри номҳо
ба ҳамин номи туркӣ узбекӣ ё муғулӣ иваз шуд ва мо бояд ҳамин равандро ислоҳ кунем. Яъне он номҳое ки дар ҳамин давраи аз ҳуҷуми муғулҳо то давраи охири ҳукумати амир олимхон ки манғития ном дорад, то ҳамин давра номҳое гузошта шуданд дар навоҳию шаҳру вилоятҳо ки номҳои воқеан туркӣ муғулӣ ҳастанд. Онҳоро агар иваз кунанд дар шароити имрӯза барои иваз ба он маъно ки ҳамун номи ки тоҷикӣ дошт, номи қадимаи тоҷикӣ дошт, вобаста ба ҷуғрофия, вобаста ба таърих, вобаста ба ҳамун этноними мардум, вобаста ба ҳамун урфу одати мардум, ана ҳамонро ёфта хиратмандона, ҳамонро ёфта олимона ҳам аз диди забоншиносӣ, ҳам аз диди таърихдонӣ ва ҳам аз диди ҷуғрофӣ ҳамин номро ёфта гузоштан. Ин бисёр ҳунари бузург аст. минтақаи Қаракул аз лиҳози обу ҳаво бисёр минтақаи сахт, вале аз ҷиҳати он ки сарзамини дар ҳолати асл боқӣ монда, дастнорасидаю дастнорас аст, ба тарзи худ барои сайёҳон ҷолибу гуворост. дар саҳифаҳои интернетӣ агар Қаракул ҷустуҷӯ сар диҳем, бо ҳама ҷузъиёташ он ҳамчун сарвати табиати Тоҷикистон муаррифӣ шудааст. тавре ки аз наворҳо мушоҳида намудем, кӯл дар мавзеи хеле зебо ҷойгир шудааст ва бемуҳобо ин манзара қалбҳоро тасхир мекунад. вале саволе ба миён меояд, чаро номи ин кӯл Қаракул талаффуз мешавад? чӣ тавре ки дар боло вобаста ба маълумоти додаи муҳаққиқони соҳаи сайёҳӣ дар ин хусус эрод гирифтем? оё чӣ иштибоҳе ҳаст ва олимони забоншинос дар ин бора мушаххасан чӣ назар доранд? меъёрҳои забони тоҷикӣ дар ин калима риоя шудаанд? оё калимаи қара аз кадом реша аст ва чӣ маъно дорад? ҳоло мебинем ки ба ин саволҳо муҳаққиқи соҳаи забон чӣ гуна посух мегӯяд. номи ҷуғрофӣ як хосият дорад, маъруфият. маъруфияташ аз киҷо пайдо мешавад? ҳамин номи ноҳияро ё я мавзеи хурдакакро ё я мавзеи калонро маъруфияташ аз киҷо пайдо мешавад? маъруфияташ ё аз ҷиҳати таърихӣ аст, таърихи қадима дорад, ё аз ҷиҳати ҷуғрофӣ аст, ягон кӯл аст, ягон кӯҳ аст, ягон дара аст, ягон чизи ҷуғрофие дорад ки ҳатман ро маъруф кардааст. аз хотири ҳамун калима ва калимасозӣ аст дар забон. калимасозӣ мураккабшавӣ аст дар забон. калимасозӣ бо воситаи пешванд, пасванд, аффикс, суффикс, префикс дар ҷои аффикс мегӯянд, яъне вандаҳо, аффикс вандаҳо мешавад, пешванду пасвандҳо ва мураккабшавӣ. хуб, калимаҳое ҳастанд дар забон ки ҳар ду ҷузъаш арабӣ аст, аммо сохти калима тоҷикӣ аст. аз ҳамин нуқтаи назар фарз кардем амирсултонро часпонем, ҳар дуаш арабӣ аст, аммо амирсултони хеле калима дар арабӣ нест, ира тоҷико кардан амирсултон фарз кардем. хуб, худи калимаи Қаракул, кул калимаи тоҷикӣ аст. кул ифодагари об аст, ин калимаи аслии тоҷикӣ аст. қара аз нигоҳи зоҳир турки муғулӣ аст, аммо аз нигоҳи таърихӣ вай ҳатман кара аст. яъне кара маънош калон, дар шакли хара караво мехӯрад. ҳамаи ҳарфҳои бехизабонии хе, ке, ге мубаддал шудан ба қе ва шакли туркӣ гирифтанд. ин маъноиро надорад калима туркӣ аст. агар билфарзе ки ина гапи моро қабул накунанд, масалан мо далелҳои моро ки канда дар ҳама ҷо қанд шуда, канд шаҳр аст, дар Самарқанд шуд, канд қанд шуд, канде ки дар ҳамин шаҳри душанбе аст, номи тарабхона қанд шуд, коғаз коғаз шуд, капидан қапидан шуд, кӯҳандиз қундуз шуд. ин далелҳоро ба инобат нагиранд, гӯянд ке қе намешавад, майли ҳамин майлаш ҳамин қара гӯянд чи аст, туркӣ муғулӣ аст. аммо Қаракул дар аз ҷиҳати забоншиносӣ воҷаи мураккаб аст, калимасозии мураккабшавӣ аст ва воҷаи Қаракул калимаи аслии тоҷикӣ аст. ин шакл иваз кардани ке бо қе маъноиро надорад ки ин моли турко муғуло бошад. ин шакли талаффуз аст, таъсири ҳамсоягон аст. Қаракул нигоҳ ман Қарақул гуфтам, ин қе мекашад, кеи дуюмам қе мекунад, Қарақул мекунад. барои ҳамин воҷаи аслии тоҷикӣ аст, бепарво ягон
боиси нигаронӣ нест ки гӯё аз каси дигар бошад ё аз бегонагон бошад. номашро ивазам кардан дар кор нест. бигузор ҳамун қаракул дар шаҳри қаракул ҳам гӯем қаракул шудан гирад, ҳеҷ гап нест. ҳазорҳо далели дигар дорем ки ҳарфҳои к, ҳарфҳои бехи забонии к, г, х ба қ мубаддал мешаванд. ин дар забон бисёр роиҷ аст. ҳодисаҳои савтӣ, яъне ҳодисаҳои савтии забоншиносӣ дар фонетика, дар бахши овозшиносӣ ҳаст. ҳодисаҳои савтӣ бахше аст ки калимаҳо табдили овозҳо мешаванд, ҷойвазкунии овозҳо мешаванд. ҳазор як ҳодисаҳои савтӣ аст ки ина бояд забоншинос ҳатман ба дар вақти таҳлили номҳои чи ҷуғрофӣ, номҳои чи топонимҳо, чи антропонимҳо бояд ки табдилиёбии овозҳоро ба инобат гиранд, бадалшавии овозҳоро ба ихтисоршавии, коҳишёбии овозҳоро ба инобат бигиранд. ин хусусиятҳои этнолингвистии забонро, этнолингвистии ҷомеаро ба назар гирифта баҳо додан дар кор. яъне ҳам аз ҷиҳати мардумшиносӣ, ҳам аз ҷиҳати урфу одат, ҳам аз ҷиҳати ҳодисаҳои савтӣ воҷаҳоро ба инобат гирифта баъд инҳоро баҳои масалан забоншинохтӣ додан дар кор. бубинед, то охири гузориш мо онро аз рӯи тарҷумаи зоҳирияш, яъне қаракул бо забони тоҷикӣ кӯли сиёҳ ном бурдем, аммо забоншинос онро дигар хел талаффуз намуд ва бисёр мӯътамад маънидод ҳам кард. агар оби кӯл сиёҳ набошад ва қара аз ҳамрешаи калимаи тоҷикии кара ба маънои калон, бузург рӯида бошад, пас номи феълии кӯл қаракул ва тарҷумаи зоҳирии он кӯли сиёҳ иштибоҳ аст. ҳамчуноне ки онро кӯл дар боми ҷаҳон мегӯянд, месазад ки онро қара не, каракул гуфт, яъне кӯли бузург, ки ҳардуяшам бо ҳама қонуниятҳояшон калимаҳои ноби тоҷикиянд. کل بزرگ در بام جهان.